салом ба ҳама. Иначе хеле гуфтем, ош қисми сеш и ош як ба як кардем. Давайте успейте, а то деги мо уже тамом шудеса. Ва ма ҳам хами гулои кӯҳия нағз мебинам. Ахи бӯи хушрӯаке мекунан ки мехунем. Қаҳри туву нози туро, ҷилваи дамсози туро касе надорад, касе надорад. Медонед чӣ? Кӯдак будам, ҳама хел қаҳру нозу мекардам ки баъд ҳами қаҳр мекардам тори чумақ мебомадам. Мемурдан май куфтана. Ба ҳамин мекуфтан яке меофтан ма соат зора онора мекардан ма ки бирам. Бо ҳами гапотон якамаш апа нагӯ, дуюмаш яке мардака намепурсан зан дорӣ ё не, яке духтара намепурсан чанд солаи. Ҳами душанбера таксишам хе нигоҳ мекуним, ян рост дар пешат меистан. И хуҷанда мемирай маргат кардана чашмота ягонташ намеистан. Ина қишлоқ омадем, ҳама хе гармай ки гармиро мепазида иҷа. Бегаҳтарак ҳаво салқина, ана ҳози обедче вообще гарма. Нав хафасон када омадам, бачаҳои қишлоқдан девона шидан.